мегум камбағалемоне ки ранги сарватмандон мегардем. ранги баъзеҳое ки тамоми моли дунёро доранду боз хачона гадо мегиранд ихел нестем. ҳамин дили бекинаи мо ай дили пури кинадору ҳасуди ҳамун баъзе пулдорода ҳазор бор хубтарай, ба хотире ки агар дили бекина дошта бошӣ сарватмандӣ, агар тани солим дошта бошӣ сарватмандӣ. вақте ки хона мераи як хандаи падару модара мебинӣ инҷа ҳам сарватмандӣ аст. сарватмандӣ фақат дар доштани пулумоли дунё нест, зеро ино як ҷузъи сарватмандианд. ай хеле ҳуда сарватмандтар будаям ки як дошта бошамам ба ҳама тақсимаш мекунам. хасис нашен, хасисо ҳам сарватмандо ҳам як кафан бурданду халос. халос.